вақте ки дар зиндагӣ ба як нафар бадӣ мекунед, вақте ки як дила меранҷонед, вақте ки як оби чашма мерезонед, ман намедонам ба кадом рӯ аз худованд барои зиндагиятон, хубӣ ва барои қалбтон боз оромиш талаб мекунед. худованд мегӯяд ман ай ҳаққи худам мегзарам, вале ай ҳаққи бандам намегзарам. вақте як нафара бадӣ мекунед, шояд баъди солҳо фаромӯш кунам. ман масалан бисёри бадиҳое ки дар ҳаққам шударо фаромӯш кардам, вале худованд фаромӯш намекунад. дар рӯзи қиёмат ҳар яке саволҷавоби хича дорад. он ашкое ки резонден, ҳатто вақте бадӣ кардем ва ба ивазаш он нафар сукут монд, сукути ӯ бадтарин дуо дар ҳаққи шумо мешавад. як рӯзе мешавад дар як ҷои зиндагӣ ба як сахтӣ, ба як мушкилие мезанем ки ба таври автоматӣ ҳамо ҳар як бадие ки дар ҳаққи дигарро карден дар хотиртон меояд. ин нишона аз он нест ки шумо хотираи хуб доштен, на, ина худованд ёдтон овард ва хост бидонем ки ана ҳамин сахтӣ ва ҳамин мушкилӣ ҷавоби ана ҳамон рӯзҳои сахте ҳаст ки шумо ба сари дигарро оварден. ин ваъдаи худованд аст ки мега вақте ки ба ҳар каси ҳар чие ки кардира дар ин дунё таҷриба накунӣ, аз ин дунё намерӣ. ин дунё ҳам ба хайр аст, дар қиёмат ҳам барои ҳар яке ҷавоб мегӣ. қабл аз ин ки ба эҳсос як кас бозӣ кунед, қабл аз ин ки як каса тӯҳмат кунед, қабл аз ин ки зиндагӣ як каса бишканед, қабл аз ин ки ба сари як кас масалан маълумат биёрен, аввал бандешен ки дар қиёмат пеши худованд бо чӣ рӯбарӯ мешавем ва барои ин корҳотон чӣ ҷавоб мегӣ. нафарое ҳаст ки ба сари дигарон зиёд зулм меёранд, зиёд баданд, ғайбат, тӯҳмат, дигар ин чизо, вале хеле намоз мегузоранд, ҳатто намозҳои дили шаб. фақат як суол: шумо чӣ сон намоз мегузоред? намозе ки садди роҳи бадиҳотонро нагирад, намозе ки садди роҳи зулмкориҳотонро нагирад, намозе ки садди роҳи ғайбату тӯҳмату ин корҳотонро нагирад, шумо чӣ сон намоз мегузоред? намоз гузоштан ба ин мақсад аст ки бояд ислоҳ шавӣ. намоз гузоштан ба ин мақсад аст ки бояд намоз садди роҳи бад буданитонро бигирад. вақте ки садди роҳи бадиҳотонро намегирад, саҷда мекунед, ба кадом ният? дар сару дар фикру дар қалби шумо ҳангоми саҷда чӣ мегузарад? ман гоҳе ҳамин чизоро фикр мекунам ва ҳатто ба ақлам ҳам рост намеояд ки дар саҷда онҳо чӣ фикр мекунанд ва чӣ гуна саҷда мекунанд. саҷдаҳои рӯякӣ